ҳадафи зиндагӣ аз муҳимтарин пурсишҳои таърихии башарият ба шумор меравад ва яке аз мавзӯи асоситарини инсон аст. агар инсон ёфта натавонад ки ҳадафи зиндагӣ дар чист ва посухи муносиб барои ин пурсиш надошта бошад, зиндагиаш бемаъно хоҳад буд. талошҳои рӯзмарраи зиндагии инсон он вақт мафҳуми худро пайдо мекунад ки ҳадафи зиндагиаш маълум бошад. агар мо як каме диққат кунем, мебинем ҳадафе ки мо барои зиндагии худ дар назар мегирем, ҳамаи зиндагии моро таҳти таъсир қарор медиҳад. бо ибораи дигар гӯем, ба зиндагии мо ҷиҳат ва маъно медиҳад. бинобар ин, ба дараҷаи мукаммал расидани инсон дар роҳи шинохти ҳадаф ва пай бурдан ба ҳадафи аслии зиндагӣ дар талоши пайдарпай дар роҳи расидан ба он мебошад. шинохти ҳадафи зиндагӣ дар сарнавишт мутаъссир аст. пас муҳимтарин афкори зиндагии инсон ҳадафдории зиндагӣ аст. агар ҳадаф танҳо аз зиндагӣ кардан иборат бошад, пас он ҳадафи холист ва холитар аз он иштибоҳ дар интихоби ҳадаф аст. зиндагӣ дар ҳуввияти худ ҳадафманд аст. аммо ин ки мо ҳам ба унвони як фард тавонистем ҳадафи зиндагиро равшан бишносем ва зиндагии худро ҳадафманд созем, ишораест ки бояд худ дар он ҳузури фаъол дошта бошем ва талош кунем то ҳадафи дурусти зиндагиро дарёбем. шинохти ҳадафи дурусти зиндагӣ аз он ҷиҳат зарур аст ки боиси оромишу назми зиндагӣ ва сомондиҳии афкор ва рафтори инсон мешавад. дарки дурусти ҳадафи зиндагӣ яке аз омилҳои муҳими оромиши инсон аст. бисёре аз сардаргумиҳо ва афсурдагиҳо дар афрод дар асари ин аст ки ҳадафи дурусте барои зиндагӣ надоранд ва офариниш ва хатти сайри зиндагии худро наметавонанд ба роҳ бимонанд. холигӣ ва наҳилизм дар асари адаме дарки дурусти ҳадафи зиндагӣ ба вуҷуд омадааст. ҳангоме ки инсон ба пастӣ бирасад ва ё барои ҳаёти худ тафсир ва роҳи дурусти ризоятбахше надошта бошад, ҳатто мумкин аст ноумед шавад ва даст ба худкушӣ бизанад. инсонҳо дар баробари шинохти ҳадафи зиндагӣ ба се гурӯҳ тақсим мешаванд. гурӯҳи аввал касоне ҳастанд ки ба иллати саргарм шудан ба ҳадафҳои моддӣ ва дилбохта ба зоҳирии зиндагӣ ба чизҳои волотар аз он намеандешанд. онҳо бо таъбири Қуръон касоне ҳастанд ки ба ҳаёти дуньё розӣ шуда ва бо он ором гирифтаанд ва ризоят ба зиндагии муваққат сабаб шуда ки онҳо ба таври ҷиддӣ дар бораи ҳадафи аслии зиндагӣ намеандешанд ва дар ғафлат ҳастанд. гурӯҳи дуюм касоне ҳастанд ки ҳадафҳои моддӣ ва ғаризавӣ натавонистааст онҳоро розӣ ва хушнуд созад ва аз тарафи дигар натавонистаанд ба ҳадафи аслии зиндагӣ даст ёбанд, зеро онҳо ҳадафи ниҳоии зиндагии инсонро дар зиндагии моддӣ ҷустуҷӯ мекунанд. ин гурӯҳ афрод ки саробро об пиндошта ва бо расидан ба он орзуҳояшон бештар гашта ба пастӣ расидаанд. инон ба тасаввури ин ки ҳаёти инсонӣ дар ҳамин зиндагии чандрӯзаи дуньёи хулосашуда ва ҳадафи волотар аз унсурҳои моддӣ ва ғаризавӣ вуҷуд надорад, онро холигӣ ва беарзиш дониста, забон ва тан ва интиқод аз низоми ҳастӣ пайравӣ мекунанд. гурӯҳи сеюм касоне ҳастанд ки қадами фаротар ниҳода бо ҳадафи аслии зиндагӣ ошно шудаанд. инон аз ҳадафи аслии зиндагӣ пай бурда ва зиндагии бобарномае доранд. аз ин рӯ ин гурӯҳ на монанди гурӯҳи аввал бо осудагии хотир дар олами ғафлат ва бехабарӣ фурӯ рафтанд ва на монанди гурӯҳи дуюм ба пӯчӣ расидаанд. ин гурӯҳи мардум ҳадафи аслии зиндагии дуньёро ибтило медонанд ва талош мекунанд то худоро дар зиндагӣ розӣ созанд ва дар баробари ӯ худро залил созанд. онҳо сай доранд то ин ҳадафро нахуст дар зиндагии хеш амалӣ созанд ва сипас аз тариқи як давлати қудратманд онро ба тамоми башарият бирасонанд ва барои расидан ба он аз ҳеҷ талош дареғ намеварзанд. Қуръон низ бо онон навид дода
ва худованд ҳам ёрияшон хоҳад кард. касе ки ба ҳадафҳои зудгузари дунё дил мебандад ва барои дастёбӣ ба онҳо талош мекунад, бояд ба худ эҳтимоли шикаст бидиҳад. аммо дилбастан ба ҳадафи ҷовидон ва саъй дар роҳи расидан ба он бино ба ваъдаи тахаллуфнопазири Қуръон муваффақиятро дар пай дорад.